баъзиётон думби ҳам як уруси бугниро гирифтагӣ қатъи ҳамоно зиндагӣ дорем. зани ҳалоли покизаи ки инҳо мақсад дар дами пирӣ дасти тира мегирифтагӣ ҳаминоанд. ман пас намезанам ягон миллата, лекин он чизеро ки барои шумо бардошт дора нами занҳои тоҷики худ монанд. бисёре ҳамун зандорҳое ки дар ҳамун ҷо ҳастанд бипурсишон мегӯянд ки онҳо бо шумо чӣ муомила мекунанд. дилтона набара ҳамун лавҳои сурхшону дилтона набара ҳамун косметикае ки чеҳраошона мекунанд, дилтона набара ҳамун духие ки ҳамун мезананд. агар ҳамун шароита барои ин занҳо муҳайё куд, ба номи худо аз ҳазортаи онҳо дар сикаву сурату дар фасонию дар ҳама ҷиҳат ин зани тоҷики мо иншоалло арзандааст.